Салом алейкум, дӯстони азиз, салом ба кулли мардуми Тоҷикистон. Дӯстони азиз, шумо бор дорем ва намедонед, ки боротро чӣ хел ба Тоҷикистон равон кунед. Ман ба шумо як ширката тавсия метавонам. Ин ширкат чандин сол бо мардум кор ва фаъолият кардастанд. Ширкати Муҳоҷирон. Дӯстони азиз, агар ки шумо дар шаҳри Санкт Петербург бошед, ин проблема нест. Агар ки дар шаҳри Москва бошед, э, вообще-то без проблем. Доставка ба шаҳри Душанбе, ба ноҳияҳои тобеи марказ ва ба тамоми шаҳру ноҳияҳои вилояти Хатлон. Дӯстони азиз, агар ки шумо дар шаҳри Москва бошед, ба анами рақамҳо муроҷиат кунед. Агар ки дар шаҳри Санкт Петербург бошед, анами рақамҳода муроҷиат кунед. Агар ки айноми Кучкар Бетмен чахчах кардед, ҳатман ба шумо скидка мекунанд. Ба хости Аллоҳи меҳрубон борҳои шуморо оварда ба хонатон соқу саломат мерасонанд. Аллоҳ ёру мададгори ҳар якояки шумо. Ина охиро рӯзе, ки дар ҳамин аэропорти 9 рӯз хоб рафтем, баса яка мерем хона. Ина бачако омадан, дига ман тоба кардам, тоба зделак. 9 рӯзе насиб боша, ҳамин рӯз Тоҷикистон мерем. Кучкар, иҷа киҷа рад? Иҷа ҳамин аэропорт. Иҷа яъне одаморо хеле камбағал мекардаги. Дирини аэропорт ҳами иҷа. Duty free, я? Иҷа ҳами ку бепул сухана даса надорам. Айнан чикор кама шумо, ҳама дуо карданд, ки песара Кушкар ба Тоҷикистон бар бигарданд. Ба хости Аллоҳ, ба дуои шумо Тоҷикистон мерем, насиб. Кучкар, Кучкар, ба фикрам и ранги ҳамоай. Ҳамо хеле хит кардӣ? О. Айнан пеша рафтану ҳама ҷора як круг гардем. Ҳозир мо основной доходи Кучкара нишон метиҳем. Намеомун, но? Гаштан дар память мемонад. Хеле коро ку дар ҳаёт аки и хелай ки мақсад нигоҳ кудам, ами дар дунё чанд давлат ай? 190 чанд та. Хайна, 190 чанд давлат, дар байни 190 чанд давлат як мара депорт кардан дар ҳамин дарини аэропорти Дубай як рекорд ай, бовар кунед. Мента задан дар кор набуд. Ина мошина ма буридам. Ай, пишти ҳами депортат кардан? Ман ҳозир документон нест, документи ҳалол надорам. Ин мошина дига ман намехарам, агар ин амра ма буридагиам. Панҷ ганда дурӯғгӯам, хеле меои, мегӯ ки меги ки ноаф мани, меги мара ёрдам кун, пул надорам, ягон сум битема, меги ягон чӣ бихӯрам ку, го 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 меканад. Тоба кардам, дурӯғай мегӯям ки мера ёрдамот мекунад, ягон чи ёрдам намекунам, ҳамаш дурӯғай. Баъдам ха мегӯям ку, бародарои азиз, мегӯям ки ба ҳар чи фиреб хӯрда нашавем. Барои қадар документро соз кардам накунайда. Ин инҷа ҷои хоби ман, бародарои азиз. Ина ман пятизвёздочный отель, спальный гарнитур ина. Ина адресош инагар. Ин спальный гарнитур айда. Мақсад ки дар ҳамин ҷо ман 9 рӯз хоб рафтагим. Дар инҷа 9 рӯз хоб рафтам. Насиб, иншалло, ака дар курпачаи гарми очаме хоб мекунам. Ака, основной бизнеса нишон надодӣ? Основной бизнес дар иҷа биё. Ман нишон додам на, чӣ гапа иҷода. Инҷа ҷои зал аш. Мардум аз ҳама давлат инҷа местан, парвоз мекунанд. Инҷа балкон. Инҷа ина хема биёй, на миёй. На. Ҷи ина хема гири. Даста тоза мекунӣ, мегарди дар иҷа. Хеле қонуно ҳастанд, да? Мақсад ки агар ки не маскара мехе бе маска бигардӣ, бе маска бигардӣ $500. Ҷош да, кораш мекунад. Ин инҷа 24 соата, ин инҷа 24 соата, як гава чизош кӯҳна. Ина бовар накард, кӯш нишон медиҳад. Ҳамаш кӯҳна. Ина основной бизнеси кучкар дар ҳамаи Дубай, яъне ки дар аэропорт инам як. Я аввал айҷаш чӣ? Ина касе ки англисиро хонда метавонам, аламат меҷа нишон те. Баъд дринша нишон те ина. Инам хеле чизо меоранд, дар дрин мепартоянд, кучкар инам хе мегира ина. Асал инам я ина. Чи инам? И хлапушка салюта. Эх мепартоям, ман инҷа гирифта бизнес мекунам, дигарро мефурӯшам. Инам аламат иҷаша нишон те ина. Сумка, пумка чизе буфура дар дилш ҳаста, ё хеле мепартоянд юра. Инҷа ба сандуқчаи хайрия. Ягон рӯз холӣ намеоӣ ҳамиҷара. Ягон рӯз холӣ намеоӣ. Фақат пур. Иятш холӣ, значит. И вайрон айра кофта гирифтагиам. Дубай ҳам ҳеҷ фарқият надошта, ай Россия почти. Бой мекунӣ. Бо мера дальше. Бо дальше. Не, основной ҷои хои кучкара ҳамиҷа буд. Ана иҷа, инаҷа, инаҷара Мамад Асян Фусионай чие? Там хеле да ман ҳамиҷа хонда. Мамак Asian Fusion. Asian Fusion ҳам хеле. Мақсад ки ҳамин чизои тайёр. Чизои тайёр. Чизе маъқулайта, чизе маъқулайта мехӯрӣ. Да, мақсад ки нархош ҳаст. Ин бисёр гап мезанад, ура гап наза бисёр. Ман рафта зад ки аворта мезанам, ина шапалоқ қад мезанам, ки баъд мерам. What is no video? It's the video, I know. This is no video. This one мухлисои кучкар. I've got police, come on. Yes. No, it's just video. Мухлисои кучкар TG. For remember your face, man. Turkistan, mashallah. Yes. Yeah, mashallah. Upload in the TikTok. No, no, TikTok. No, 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 TikTok. This подписчик. Hello, hello, Tajikistan. I am hello Turkistan. I'm Turkistan, not Turkistan. Tajikistan. Tajikistan. I'm from Nepal, Mount Everest. Okay. Everyone say hello. Okay. Ё ҳамаш ҳамсояи ман, на? Ҳаса ҳамсоя ман ё. Да ҳамсояги хат хоб мераванд. О, ина ина ин бародаро нигоҳ кун. Ту кофадан. Bye bye. Я бор дига кучка. Bye bye. Я бор дига, як. Мо ҳам хеле дар ҳамин 9 рӯз чанд давлата хеле bye-bye кардагим. Bye-bye. Соли ҳаво чӣ фалсафа хуб. Мо ҳамҷо видео кардагим. Ина ошакун. Хай, ина хто медонем чи ай. Мақсад ки Ҳол бе миллион аброра кучка. Ёда ҳеч наметам. Бовар кун, ёда ҳеч наметам. Ёда даксар мегирам. Не, доз ваям нормально. Намегирам ира. Намегирам. Я мақсад якум боре ки ман омадам дар ҳамин ҷо мара сар будан, чӣ хеле ки шумо худо медонед ки дар як ҷои калон медуранд, сар метиҳанд ва намедонед ки бояд чӣ кор кунед, не ки ман лавзора ки намедонам вақти гапшона намефаҳмам чӣ гуфтесанд. Ман омадам аз ҳамун сумкам дар пушти гарданам, якум шое ки ман хор рафтагим дрин ҳамин буд. Дрин ҳамин буд. Баъд дар инҷа қапидам, ҷангам кардам, омадам дар болои хор рафтам. Дар болои хор рафтам. Ин мотосикли Нутелла мегӯянд, Нутелла. Welcome to Nutella Company. Бренди ҷаҳонӣ. Ина мо мегзарем бизнеси диюмда. Иш ҷам ина ҳавло, тамоми чи ҳаст дар инҷа? Асад либоса, ина ина нигоҳ кун. Ин конкуренти май. Ина hello, namaste. Namaste. This Zura. The blog, blog. Yes, no blog. YouTube, YouTuber. Yes. This salam alaikum Turkistan. Salam alaikum. All of you. Yes, thank you. Барори кор, хай кофтам ки ман даста споридим иҷара. Гап нест. Ман споридимуш. Вазифара споридим. Вазифара споридим. Намондумуш бугира. Ҳама агар бидонен ҳами одамое ки дар ҳамҷа ризқ кардагиян, ҳама айшоти кучкар зиндагӣ кардастиян, айшоти бизнес кучкар. Дӯстони азиз, чӣ хеле ки шумо ҳам уҷара дидем, ман нишон додум. Уҷа як чизе ҳаста ки мақсад ки одамо багажошон бисёранд, багажошонро бурда наметавонанд. Мақсад ки як килои багаж дар иҷа бигем ки 80 дирҳам, 80 дирҳамаш яъне ки мешавад ки қариб худмон 200 чанд мешавад, 80 дирҳам чанд мешавад? Ҳам қанша 200 220. Ҳам қариб 200 мешавад. Ё зуршон намерасад барам. Баъд мегиранд чизошонро мепартанд ҳаминҷо. Чизошонро мепартанд ва кучкарбет ме 9 рӯз ҳаминҷо гирифта, мақсад ки зиндагиша пеш бурдагия. Зинда бошед. Ина барам ха чӣ хеле дидем ки ина ҳавара нишон дод бародари азиз, инҷа ҷои сигареткашо гирифтан маҳкамшон кардан, ки сигарет накашанд гуфта. Як ҷоне ки ҷои сигареткашӣ ҳастам, ман мегумтонай ба ҷоя ки ман мегумтонада охири рӯз ман 28 доллар не ки мерай меспорӣ, ба сигарет мекашӣ. Ғайрат ки ман сигареткаш нестам. Ина нигоҳ кун чӣ мефурсам. Манам аз ин бигирен, бигирен, ин иҷоза шуда додагиё любой хел мегиранд ё. О! Бахтидо. Ҳавло, ҳамаш ҳавло буд. Ҳавло не, хирмо. Барам дӯстони азиз, дар пушти экран яке аз бародари азизмон тоҷикай, хай, Тоҷикистон, ай киҷо омадӣ ту? Ай Душанбе, родной, ай Гонконг омадам. Ай Гонконг омадак, ай Душанбе. Ташаккури зиёд. Ина хунча ҳоз ман нишон метам. Ина бародари азизам, бисёр ина рекламаҳо, видеоро. Салом алейкум. Охи гонконгӣ гавза. 大家好，гонконгӣ чисто китайский. О, гавза. 大家好。我们现在在杜拜，我们飞机现在飞不了，所以我来跟库斯卡一起走一下吧。 OK。好嘞，感谢你们。哦，谢谢你们。感谢你们的一切。哦，你好，你好。你好，你好。哎呀，你好，你好，看见看见你 Welcome to Dubai International Airport, Terminal number first. OK, OK, OK. Ина бародарони азиз, ина Вест Дубай, чикоре ки ба ҳамаи шумо гуфтем, ина ҳама чи айрӯи миллиона. Ина чӣ хеле ки ҳамаи шумо мебинед, ина Сабрина омада. Салом алейкум. Салом алейкум ба ҳама. Сабрина, аки ман мерам, 10 сол пас дидем я дигаримона. А? Чира? Ина дӯстони азиз, ҳама каса ина мо рафтесем, ина мара ҷавоб додан. Худованд нигаҳбонтон боша, мардуми ғариб. Раҳмат барои дастгириҳо. Ина ҳамин ҷӯ даем. Чай ҷо ганда калона. Намедонам. Я гирбагир шоха аэропорт. Зимистон? Чӣ говорят? Тағоӣ. Баъд ай 9 рӯз. Ё чо када? Ҷо мерай тағоӣ? Як хонамон бирем, зан мебитро. Ин маршруткаи чанда як? Маршруткаи панҷоҳу. Бипазей. Салому алайкум, дӯстони азиз. Соат авичошда, соат 3:11, яъне ки 4:11 Тоҷикистон. Ина расидам, расидам. Ва ина бебе света гирон ки бача. Бача киштанаш ку. Бирасам. Болои хона, дрини аэропорт ромад уже. Ниёк, ниёк, дрини аэропорт да уже. Ниёк, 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 ниёк. Ниёк, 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 ниёк. О так, о. Ша. Девонаш но.